салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали БАРСЕЛОНА. Умури амалгари канори Барселона Ферран Торрес аз моҳи март инҷури нишон медиҳад ки Хави бояд пеш аз мавсими оянда бо Ферран корҳои зиёдро барои омода кардани ӯ анҷом диҳад. Дастаи Лидс Юнайтед дар даври охири чемпионати Англия Брентфордро бо ҳисоби 1-2 шикаст дод ва дар Премер-лигаи Англия боқӣ монд. Барселона омода аст ки барои трансфери амалгари Лидс Рафиня 45 миллион евро пешниҳод намояд. Дастаи ПСЖ Неймарро ба Барселона пешниҳод кардааст. Хави барои баргардондани Неймар муқобил нест ва эҳтимолан аз Лапорта талаб менамояд ки масъалаи гузариши ӯро баррасӣ намояд. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мош намегузарад. Дӯстон, чун ҳар вақта сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз лаҳзае ки Ферран Торрес голи охиринашро ба нишон расонд бештар аз 2 моҳ сипарӣ гашт. Хави Торресро яке аз футболбозони беҳтарин ва калидии худ мешуморад, аммо аз моҳи март Ферран кӯшиши гол задан мекунад, вале ба ин муассар намегардад. дар бозии охири Ла Лига бо Виллареал Торрес то дақиқаи 71 се маротиба имконияти хуби гол задан дошт, вале бозам зарбои ӯ зоғу чумчуқ шикор мекарданд. Чунин ба назар мерасад ки Ферран ягон маротиба дар Барселона гол наздаст, вале шуруъ аз моҳи январ дар 2 моҳи аввале ки ба Барселона омад Торрес 7 гол ба нишон расонида буд. Хави дар тамринҳои пеш аз мавсими оянда бояд хеле ҷиддӣ бо Ферран Торрес кор кунад, зеро ҳамлагаре ки бар ивази 55 миллион евро ҳангоми буҳрони иқтисодӣ харидорӣ шудааст бояд бештар аз оне ки аз ӯ интизоранд натиҷа нишон диҳад. бозам такрор мекунам ки мавсими аввали Луис Суарес ва Неймарро ба хотир биёред. онҳо дар мавсими аввалашон хеле танқидҳои зиёд мешуниданд, вале баъдан ба яке аз легендаҳои Барселона мубаддал гардиданд. агар шумо интизор дошта бошед ки Торрес дар 4 моҳи аввал 7 гол не 70 гол занад ё ин ки дар 38 бозӣ 380 гол занад, дар хотир доред ки дар ин сурат Манчестер Сити ӯро 55 миллион евро не балки 550 миллион евро ба мо мефурохт. Торрес Роналдо ё ин ки Месси нест ки мо аз ӯ чунин омори голҳоро талаб кунем. илова бар ин дар 4 моҳи аввал бозингароне ки аз як давлат ба давлати дигар мегузарад ва ҳоло дар он ҷо мутобиқ нагардидааст, ҳунару маҳорати ӯро баҳо дода намешавад. танҳо баъди анҷоми мавсими оянда мо метавонем бигӯем ки харидани Торрес кори дуруст буд ё ин ки не. дастаи Лидс Юнайтед дар даври 38-ум Премер-лигаи Англия Брентфордро мағлуб намуда дар чемпионати Англия боқӣ монд. Барселона тасмим гирифтааст ки барои гузариши Рафиня 45 миллион евро пешниҳод намояд, чунки гузариши Рафиняро шахсан худи Хави талаб намуда истодааст. худи Рафиня пеш аз чемпионати ҷаҳон мехоҳад ба дастае гузарад ки доимо дар бозиҳо иштирок дошта бошад, чунки мақсади асосии ӯ дар ҳайати мунтахаби Бразилия шомил шудан аст. эҳтимолан Барселона якчанд футболбози нодаркори худашро бо маблағҳои иловагӣ низ ба Лидс пешниҳод менамояд. новбаста аз оне ки Усман Дембеле дар Барселона мемонад ё ин ки дастаро тар мекунад, Хави Рафиняро мехоҳад ки дар ҳаят дошта бошад. варианти Анхел Ди Марияро аз байн бурданд, зеро ӯ хеле маоши гарон талаб кардааст. аммо гап дар сари он аст ки Ди Мария ҳамчун агенти озод меояд ва ҳуқуқи маоши гарон доштан дорад. агар 45 миллион еврое ки барои трансфери Рафиня пардохт мекунанду барояш аз Ди Мария дида маоши кам намедиҳанд, фикр мекунам варианти Ди Мария беҳтар аст, вале ба ҳар ҳол Хави аз мо шумо беҳтар медонад ки кадоме аз онҳо барои Барселона лозимтар аст. мувофиқи хабарҳои пешинаи ки паҳн гардида буд, ПСЖ ба Килиан Мбаппе ваъда дода буд ки агар шартномаро бо онҳо идома диҳад, ПСЖ Неймарро ба фурӯш мегузорад. акнун расонаҳои хабарии Фаронса хабар медиҳанд ки ПСЖ ба якчанд дастаҳои аврупоӣ аз ҷумла Барселона Неймарро пешниҳод кардааст. аммо мушкили асосии трансфери Неймар музди меҳнати ӯ аст ки дар як мавсим 30 миллион евро маош мегирад. шартномаи футболбози бразилӣ то соли 2025 муҳлат дорад. баъди бозӣ бо Виллареал Хави иброз намуд ки Неймар футболбозе аст ки ӯро бисёр дӯст медорад, вале то ҳол бо президенти Барселона Жоан Лапорта оиди баргардондани ӯ суҳбат накардааст. ҳамаи мо медонем ки Неймар футболбози нотакрор аст. дар 186 бозӣ дар Барселона ӯ 105 гол ба нишон расонида 76 партофти головар анҷом додааст. илова бар ин Неймар голи садуми худро низ дар ПСЖ ба нишон расонд, вале дар 30-солагиаш аллакай ҷароҳатҳои пай дар пай ӯро азият медиҳанд ва маълум нест ки Хави чӣ гуна ӯро истифода хоҳад бурд. бешубҳа Неймар барои Барселонаи ҳозира хеле футболбози муфид шуда метавонад, ба шарте ки ба хотири Барса ӯ аз маоши гаронаш даст кашад.
муносибаташро нисбат ба тамринҳо ва бозиҳо иваз намуда бисёр ҷиддӣ амал намояд. вазнашро кам карда ба формаи варзиши беҳтарини худ баргардад, чунки вақтҳои охир суръати идора кардани тӯб аз ҷониби Неймар хеле суст гардидааст, вале ҳоло ҳам ӯ имконияти мубориза бурдан барои ҷоизаи тӯби тиллоиро дорад, агар шартҳои зикршударо иҷро намояд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.